ин аввалин корхонаи паррандапарварӣ дар минтақаи Рашт ба шумор меравад, ки соҳибкори деҳаи сариқоши ҷамъияти деҳоти хумдони ноҳияи Нуробод Маҳмадалӣ Сангов дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегии саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода додааст. бо мақсади таъсиси корхонаи паррандапарварӣ соҳибкори маҳаллӣ дар шафати шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Нуробод Рашт Лаш бинои азимеро бунёд намуда, таҷҳизоти корхона аз Федератсияи Россия оварда шудааст, ки ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ пурра ҷавобгӯ мебошад. самти фаъолияти минбаъдаи ин корхонаи азими саноатӣ пеш аз ҳама ба парвариши парранда ва истеҳсоли тухм равона шудааст, то ба ин васила талаботи бозори минтақа пурра бо гӯшти парҳезӣ ва тухми парранда қонеъ гардонда шавад. зеро бунёди корхонаи саноатӣ асосан барои парвариш ва нигоҳбини 30 000 мурғи тухмдиҳанда пешбинӣ шудааст. бо ин мақсад мутахассисони касбӣ аз дигар корхонаҳои паррандапарварии ҷумҳурӣ аз ҷумла ноҳияи Шаҳри Нав ҷалб гардиданд, то дар ин корхона коргаронро барои парвариш ва омӯзонидани қоидаҳои зооветеринарии паррандапарварӣ омода кунанд. паррандапарварӣ соҳаи муҳим ва афзалиятнок ба шумор рафта, рушди ин бахши иқтисодии миллӣ яке аз роҳҳои зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолии маҳсулот аз ҷумла тухму гӯшти парҳезӣ ва таъмини бозорҳои истеъмолии ноҳияҳои Нуробод ва ноҳияҳои минтақаи Рашт бо маҳсулоти ватанӣ арзёбӣ шудааст. ин аст, ки соҳибкори маҳаллӣ нақша дорад, то марҳила ба марҳила иқдори истеҳсоли корхонаи паррандапарвариро афзун намуда, аз ин ҳисоб шумораи ҷойҳои нави кориро боз ҳам бештар намояд.